ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас аз ҳадди саломату хонободу тинҷ ҳастем. рӯзи саиди ҷума ба ҳар яки шумо муборак бошад. парвардигор аҷри савоби рӯзи саиди ҷума ҳамаи мо шуморо насиби рӯзӣ бигардонад. худованд тансиҳати саломатии хонободиро насиби ҳамаи мо шумо бигардонад. бародарони азиз, мо шуруъ менем навор ай ҳаноҷойнои нозоида мо қарор дорем дар шаҳри бохтар, бозори ҳоҷи шариф, собиқ ном Курғонтепа. наворро сар мекунем. айғаноҷои нозоида пешкаш мекунем. бародарони азиз, лайка, подписатсияро фаромӯш накунед, поделиться кунед, то ки наворҳои хуб, молои хуб бу ҷолиб пешкаши мо бигардонем. тамошо кунед. рафтем ба тарафи ғаноҷои нозоида. задем лайка бародарони азиз. бародарони як сар ғаноҷои карпатаки фасон барои мол кардан. ғаноҷояки шуда свечан свет худа фигура хушрам дорад. Чанд пул гуфти якайра? 10,000 мегам, 9,000 бузург песидаст. Молаки назамон абёншам дароз шуда. Бурадод ҷида сар ғаноҷин барои бохидан. Кам худаган нек молаки нағз дасан. 13,000 карпачш 13,000 истокиш 12,000 муомила дора. бардонас дар як ҷойгирам савдо мешавад, то қату тараб савдо меша. карпачш моли нағз дорад. бозор ягон нақшу карда гӯра? бозор ҳарчи кайфта. мен карпата чанд сум кардам? 11,5 кести. 11,5 моли нағзда 11,500 кардан намудаш. моли хушруб дастам. фигурша фигура хушруб даст. бачаи бозорам бо кам муомилашам ҳаст. бародарони азиз, як сар ғаноҷинакига барои мол кардан ҳозир вақти кам эмбити нағз мешавад. молако аввал салтин кесай вақти молбонӣ шуда. тамошо кунед. бародарони азиз, молаки нағз. чанд пул гуфтира? 10,000 мегам муомила дорад. бозор чӣ пурсӣ? бозор 9,100 сум кардай камтар муомилаш монда. бародарони азиз, як сар ғаноҷини дига, ғаноҷинаки беҳтарин, моли дарозаки хуб, абёмшам дарозараби. чанд пул гуфтӣ? 12,000 мегам муомила дорад. бозор ягон нарх пурсӣ? 98 200 сум кам 10,000 пурсидаистанд. мол муомила дора. бародарони азиз, молаки нағз будааст. номеро телефон табгӯ 915 10 31 06. бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ ки бари рақам моли нағза соҳиби мол одами бозора муомилаи хуб менад. ина як сар ғаноҷини тарғиби дига. бародарони ғаноҷинам беҳтарин молай. чанд пул гуфтӣ? 12,000 мегам муомилаи нағз дора. бародарони азиз, бозор чӣ пурсӣ? 10,500 кардан надодай моли нағз даст. камтар боқӣ молам ғавси зур даст. як маъракарам обод мекардаги ғаноҷинам. ҳозир чанд фарбия ка бо камтар ягон лога бо боқӣ зур бад мешавад. бо як сар ғаноҷини дига. бародарони азиз, барои мол кардан молаки нағз буда соҳибиш нест ки бипурсем ки чанд савдо шидааст. барои нархинош маълум мешид, хубтар мешид. соҳибиш нест. бародарони азиз, бо як сар ғаноҷинаки дига 12,500 мегам муомила дора. молаки нағза мегӯям чанд пурсанд, мега даст якам даби дурустига намедонам ки чанд сум кардан мега, не ки молаш моли нағза. ина як сар ғаноҷини дига алача молаки газебак хушроиран. бародарони азиз, барои бохидан зури бад меша. моли 31 дорад. чанд пул гуфтӣ? 11,000 мегам муомила дора. бародарони азиз, халаи ғаноҷинам бубинем. молаки 9,500 бозор кардааст. бо камтар муомилаш монда. бародарони азиз, муомила дорад. бародарони азиз, бо як сар ғаноҷини беҳтарин ғаноҷинаки базебагаи Бухтан Сити. ҳоҷӣ чанд пул гуфтира? ина 10,500 кад буд. 11,500 мегам
10500 кардесан муҷаи муомила дора камтар муомилаш мега ягон чи болоша меташ молаки нағз басира на бародари азиз якта дута сета чорта панҷта ғнаҷина 5 ғнаҷина молакҳои нағз басанд сафед санкагина дура 12000 сомонӣ мега 12000 сомонӣ мега бозор 10000 сомонӣ карда кам кам ин хурдаги молам молакҳои нағз боз як маъракаро обод мекардаги молам тамошо кунед бародари азиз агар бо камтар гарам бо боқӣ меша барои ки ҳоли пра фарбе шудаги нестанд бози дымбалак шудагианда камтар муомилашу монда бародари азиз рақамои телефонам ин касе агар савдо кунад дар як ҷоягирам савдо карда мешавад тоқатоқарам савдо кардан мешавад рақамои телефоно дакарам 917 02 81 89 бародари азиз касони харидор ба ҳамин рақамҳо занг бизанед харидорӣ кунед бачаҳорам бачаҳои бозорам муомилаи хуб доранд бародарони азиз рости гап ғунаҷини хушрӯйтаре ки маҳқули дили мо буд дар ғунаҷин бозорам бигем у хаёфтам нашид моли фасон камай мо омадем ба тарафи буқа бозор яксар буқачаи фасонак барои мол кардан беҳарзоти фасонак ака чанд сум гуфтира 13000 мега муомила дора бародари азиз тамошо кунем мо нақша меписем камтар дар бораи мо маълумоте ҳастем ки чӣ хели пародай бародари азиз тамошо кунем молаки беҳтаринай тари реаксияшон хушруд аст мола фигура хушруд дора бозор чанд кардесай 13000 мега 12000 пресидеса бародари азиз молаки нағз бидай нархи наворам кам ба фикри бародарони азиз аҳами рӯзи панҷшанбе ба ҳисоби фикри мо ақли мо бародарони азиз кам кунҷора нақш фаҳмад нархи мо қарак ҷунди на бародарони азиз аксар картинкаи дигар 12000 мега бозор 11300 11 кардестанаш молака моли нағз бародарони азиз ду сар буқача барои мол кардан беҳтарин мол ина тамошо кунед чӣ хели моли фасонай чанд пули гуфти ёра 25000 моло 25000 муомилаи хуб дора бозор чанд кард 23100 сомон кардесан ина қашқара қати сиёҳ ҳард шад моло дар як ҷоягирам фурӯхта мешавад тоқатоқарам фурӯхта мешаванд бихай сиёҳашда гап нест ки картинка номеро телефон табгу бародар телефон надорам росига наёвардам дар рақамҳои худам занг бизанед бародар ёфт мешавад бо дами бозораи муомилаи худро 917 одами бозораи муомилаи хуб не ба рақамҳои худам занг бизанед молоро ёфт кардан мешавад бародари се сар бақача дар як ҷоягирам фурӯхта мешавад тоқатоқарам фурӯхта мешавад моли якумш номер якиш моли фасона будааст чанд пули гуфтӣ андар як 12 бозор чанд пурсид بازار 11000 گذشت هر خیلی نمی یکی میشه 11000 کردن هر خواهده قدی اوسیو هر چه 22000 یاره هر چه 22000 کردن باشه الان ولی نقص دست یکی بیش شروع دست کاتینکا دوستا که 12000 میگه معامله خوب دارن بچهای بزرگن خرید فروش یک چی چوپلی میگیرن میتونید برادر فقط زنگ بزن خریداری که رقم تلفن تا بگو 004 55 28 68 برادران عزیز زنگ بزنید خریداری کنید مولا مولکای خوبن وقتی باقیدنشون شده مولکای نقض بسن دستافکا لوبای جای لوبای شهر نویا ولایت ختلان دستافکاش حسابی همه صاحبای مولا برادران عزیز گفته است که ما دستافکاش خدمت میکنیم سودا مال تو بگیره برادران عزیز یک سال 10000 میگن مولک غاسی فسون بوده گردنشان همش تماشا کنید 10000 میگه 93 خریده میگه اگه چوپلی بتن میتونم مولش مولی نازده مولا که خوب گرفته اگه چوپلی شود بچه که سوداگره میفروشه بردارم از این بخواد 14700 تومانی سودا شد مولی نازده دارم زردش زرد 14000 میسر بخشه مولا که تو زبده است برادرم عزیز چند سو گفتی اکا
11 یورو دهن کنار اونجا 11000 میگه دهمی نظر کردن اینا هم میگه اگه چپلی میگیرم میته مالش ملاک نازه ملاک توز زب دسته تماشا کنار رو نازه ملاک خوب نشه فاسون دسته باردون از تماشا کنیم ملاک ناسم دل کارتین کارم مال فاسون نه باردون از فیگور ملاک تماشا کنید بهترین مال ملاک نغز است ناسم دل خشول شخ هم رو ورداگی نیست گوسالای مولی نغز است چند سم گفتی امیره 13000 معامله دارد یگان نقش پرسیدم چند 12000 کردن هم نکنیم ما حقیقت مال خشول است این مایدک شما اخته یا به پاوزا برادر نشان نهار میکنه تماشا کنه ایشا چند میگوی 12000 مال مایده اینه که نسام دل به مایدگیش ارزش مال خوبه نه تماشا کنه فیگوره مولا تماشا کنه هم مایمون تماشا کنه با که گوسالای نسام دل بازه بیداد بوده است هرچو مولا خوبه هرچو در یا جاگی دن فروخته میشه یا جاگی دن فروخته میشه تو قطوقه فروخته میشه رقمات تلفن تابلو برده 906 66 67 03 برادران عزیز به همین رقم‌ها زنگ بزنه خریداری کنه معامله خوب دارن بچهای بزرگ همش بچهای با معامله ان یا چی چپلی میگیرن نول به تمامای نقض دستن نشون برادر از زمین 10000 پیسه نداده است در پیش خیلی 10000 پیسه نداده است برادران از در همینجا ما با شما خداحافظی میکنیم تو نوارهای آینده خدا یار و مددگارتون باشد برکت در کسب کار حیات و زندگی هر یکی ما و شما نصیب روزی بگرداند تا نوارهای آینده خداحافظ